5 сентябри соли равон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамоати шаҳраки Ховалинг бинои маъмурии шуъбаи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи ноҳияро ки дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои маъмурии шуъбаи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг аз 2 ошёна, 15 ҳуҷраи корӣ, китобхона, нуқтаи равзанаи ягона ва ҳуҷраҳои санитарии дохиливу берунӣ иборат мебошад. Ҳуҷраҳои корӣ ва толори маҷлисӣ бо мизу курсӣ ва таҷҳизоти техникӣ ҷиҳозонида шуда, дар он барои кормандон шароити зарурии корӣ муҳайё гардидааст. Равзанаи ягона барои қабули шаҳрвандон, китобхона, 5 ҳуҷраи корӣ барои кормандон ва ҳуҷраҳои санитарӣ бо насби таҷҳизоти муосир дар ошонаи якум ҷойгир шудааст. роҳи мошингард аз шоҳроҳи асосӣ то бинои нави шуъбаи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг ба дарозии 104 метр мунфарш гардидааст. дохили бино бо насби овезаҳои муқаддасоти миллӣ ва дигар навиштаҷоти соҳавӣ ва атрофи бино бо гулу буттаҳои мавсимӣ ва ниҳолҳои ҳамешасабзи ороишӣ зебу зинат дода шудааст. корҳои сохтмонии бинои нави шуъбаи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг моҳи апрели соли 2022 оғоз гардида, моҳи августи соли 2024 ба итмом расидааст. ما افتخار از آن داریم که اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای ما چنین یک بنای خوشتر و زمانوی افتتاح نمودند. کارمندان اگنتی سوغورتای اجتماعی نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه خوالینگ از چنین شرایط‌های کاری الهام تازه گرفته کوشش می‌نمایند که صفت کار و خدمت رسانی را باز هم خوبتر و بهتر نمایند. همه اتاق‌ها با لوازمات‌های ضروری کاری مجهز گردانیده شدند. البته این در تعیینات نفقه سوغورتوی اجتماعی زمینه مساعد فراهم می‌آورد. کارهای ساختمانی با سطح و صفت بلند انجام داده شده است، می‌تواند سالهای زیاد به ساحه خدمت رساند. дар сохтмони иншоот масъулияти хушсифати сохтмонии ватанӣ истифода гардида талаботи меъёрҳои стандартӣ тибқи лоиҳаи муқаррар гардида риоя шудааст. ҳангоми шиносоӣ бо бинои нави маъмурӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарху намо, сифати иҷрои корҳои сохтмонӣ ва шароити фароҳамгардида баҳои баланд доданд. бунёд гардидани чунин бинои хуштарҳу замонавӣ ва дастрасӣ пайдо намудани кормандони соҳа ба лавозимоти зарурӣ, сатҳи хизматрасониро дигар намуда дар пешбурди таъиноти нафақаи суғуртаи иҷтимоӣ шароити мусоид фароҳам овардааст. аснои шиносоӣ бо иншоот пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат кормандони соҳаро ба масъулияти баланд иҷрои кору хизматрасонӣ, садоқати меҳнатӣ, такмили маҳорати касбӣ ва ба муносибату муоширати хуби корӣ бо мардум ҳидоят намуданд.